ассалому алайкум дӯстони азиз мухлисони футбол. дар доираи бозиҳои 22-юми лигаи олии футболи мамлакат имрӯз дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб бозии ду дастаи пурқуввати лигаи олии футболи мамлакат сармураббӣ Никола Казавазович бо чунин ҳайат ба майдон баромаданд. Алишер Туйчиёв дарвозабон рақами 16, рақами 4 Эраҷ Раҷабов, рақами 3 Соҳиб Сӯзонқулов, рақами 6 Наим Улмасов, рақами 5 Аҳкам Назаров, рақами 7 Иброҳим Рабинов, рақами 18 Фатҳулло Фатҳуллоев, рақами 10 легионер аз Бразилия Вилер Оливера, рақами 12 Ҷаҳонгир Ҷалилов, рақами 17 мамлакат дарак медиҳад. ва чун шабқат шурӯъ гардид, нахуд дастаи меҳмон ба ҳуҷум гузашт ва инҷо каме қоидаи бозӣ вайрон гардид ва Саломон Тети таҳти рақами 10 ҳунарнамоӣ мекунад ва инҷо яке аз бозингарон Наим Улмасов афтид ва ин робар ишора мекунад ки ҳама аз рӯи қоида бояд дар сабқати имрӯза ҷараён гирад ва сардовар Машенцов Димитрий Чалестеку Чалестеку дар ҳиётаи яке аз муҳофизатгарон ва зудро ба нимаи рости майдон Ҳасан Рустамов ба канори чап ва акнун ин дафъа бубинед ки Ҳасан Рустамов дар ин наврид бо як суръати Ҳасан Рустамов хати ҷаримаро осон рахна мекунад ва акнун ин дафъа бубинед ки чӣ гуна акнун ин дафъа дар ҳақиқат Чалестеку легионер аз Бразилия ҳоло зарба мезанад ва зарбаи ӯ ба по яке аз мусофиҳатгарон ва ин дафъа бубинед вазъияти хеле мушкил барои дарвозабон ва акнун Далер ва Абдусамад Ҳоҷибоев ин вазъиятро ба осонӣ бартараф карданд ва зуд футболбозони шаҳри Кӯлоб ба ҳуҷум мегзаранд. бале аз маркази майдон легионер Девид Мавуто, Чалестеку ва Сайриддин Ғафуров дар ҳиётаи яке нафари буд ва ин дафъа бубинед ки чӣ гуна Keçi Саламан ду дафъа голзаниро ҳар чӣ зудтар ба вуҷуд оваранд. Аҳкам Назаров ба ҳуҷум мегзарад дар ҳиётаи яке зуд хати дифоъро убур мекунад ва тӯбро ба нимаи рости майдон ва инҷо боз чун ҳамеша ҳамон бозингари бо маҳорат 22-юми лигаи олии футболи кишвар ин бозии ҳассос дар варзишгоҳи шаҳри Кӯлоб баргузор гашта истодааст ва акнун Саламон Течи зарба мезанад ва имконият барои футболбозони шаҳри Кӯлоб ба вуҷуд меояд. бале чун ҳамеша идома мекунад ва акнун ин дафъа зарбаи қавии Ҳасан Рустамовро дарвозабон Алишер Туйчиёв бармегардонад. Ҳасан Рустамов пайваста дар хати муҳофизат ва дар хати ниммуҳофизати канори чап ва дар самти пеш низ пайваста кӯшиш мекунад ки ба ҳамдастагонаш кӯмак кунад. бародари сармураббӣ ва Ҳасан Рустамов пайваста он иштибоҳу саросимагие ки аз ҷониби ҳамдастагонаш соҳибӣ мегардад зуд ислоҳ мекунад. Ҳасан Рустамов тӯбро ба нимаи рост Ҳикматулло Расулов ва хеле зарбаи қавии Девид Мавуто низ кӯмак мекунад. Ҳасан Рустамов тӯбро ба маркази майдон ба Чалестеку, Теку ба Саламон Течи, Саламон дар ҳиётаи 2 нафар 3 нафар акнун боз бубинед ки Ҳасан Рустамов ба сӯи пеш ҳаракат мекунад. Ҳасан Рустамов тӯбро ба нимаи рости майдон ва акнун дар ин ҷараён бубинед як борада ин дар оғози даҳаи чаҳорум каме ба таросимагӣ роҳ медиҳад ҳам бозӣ идома дорад. Саламон Течи дар ҳиётаи 2 нафар яке нафари савум ва акнун бубинед ки футболбозони шаҳри Кӯлоб ин имкониятро истифода мекунад дар нимаи рости майдон нест нафари дигар акнун дарвозабони бо таҷриба Алишер Туйчиёв онара шоистаи таъсир. дақиқаи 40-думи нимаи аввали бозӣ аст ва акнун ин дафъа хеле зарбаи қавии Девид Мауто аз масофаи тақрибан бар ало мушоҳида мегардад. Оливера зарбаи ҷаримавӣ мезанад ва акнун имконият барои футболбозони дастаи Истиқлол ба вуҷуд меояд. ин дафъа бубинед ки якбора Александр Кудрияшов дар ҳиётаи 2 нафар ва меҳмонон ба мақсади худ ноил нагардиданд ва соҳибони майдон кӯшиш менамоянд ва озодона ҳуҷуми ҷавобӣ ва бубинед ки дар ҳақиқат
дар дақиқаи 40-уми нимаи аввали бозӣ Саламон Тети ҳисоби бозиро кушод. Кудрияшов ва Эраат ин дафъа зуд тӯбро ба Иброҳим ба сӯи пеш ҳаракат мекунад, худ зарба мезанад ва зарбаи Иброҳимро Алишер Рустам Ризоев 1-0 дар майдон. акнун зебогии бозии ҷолиби ҳарду даста бар ало мушоҳида мегардад. акнун ҷумҳурии Қирғизистон ва ҳоло Саломон Тети дар иҳотаи ду нафар зуд тӯбро ба Ҳикматулло Расулов ҳаво медиҳад. бозии ҳассос намегузорад ки мо ба шумо маърифӣ кунем. ва ин дафъа боз бубинед ки чӣ гуна Саломон Тети ва имконияти хеле мусоиду дидани дақиқаҳои ба шумор ҳарду даста ба танаффус баромаданд. ва Ҳасан Рустамов ба сӯи пеш ҳаракат мекунад. Ҳасан Рустамов шояд худ зарба занад баландтар. ин дафъа Ҳасан кӯшиш карда дар ҳар як ҷумҳурии Қирғизистон даъват шуданд ва ин бозӣ бо ширкати беш аз аллакай 17,000 нафар мухлис сурат гирифта шуданд. Саломон Тети зарба мезанад. зарбаи Саломон Тетиро озодона дарвозабон бар ва меҳмонон ақибнишинӣ мекунанд, зуд мавқеи худро ишғол мекунанд ва Ҳикматулло Расулов ҳоло талош карда истодааст. Ҳикматулло ва Саломон Тети боз барояш дар марҳилаи дуюм низ ба даст ояд. барои ин мураббиёни варзидаи ҳарду дастаро мебояд, ҳарду дастаи маъруф ва машҳуру шинохтаи кишвар Истиқлолу Равшанро ки дар бозии имрӯза хеле хуб ҳунарнамоӣ доранд ва даврҳои ҳассоси марҳилаи дуюм ҳарду дастаро дар пеш аст ва имконияти ком. ва ҳоло Бахтиёр Ҳасанов ба майдон меояд ва Ҳикматулло Билер Алибероро кӯмак намояд. баробари оғози ҳар як комбинатсия соҳибони майдон кӯшиш мекунанд ки ба якдигар кӯмак намоянд ва ин дафъаро ва ҳоло Умед Шариповро аз пой афтониданд ва довар ҷониби дарвозаи дастаи Равшан зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад ва дар ин маврид набояд бо худи довар баҳс кард. бале баробари ҳар як амри бибинед ки акнун ин дафъа маротибаи дигар худи Фатҳуллои буд нафарони дигар аз дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе камоли эҳтиром нест. дар ҷараёни бозии имрӯза ҳунари худро футболбозон воқеан бояд холисона нишон диҳанд ба истеъдоди фавқулода ва ҷараёни сабқати имрӯза ҳамаро нишон медиҳад ки омодагии дастаҳо дар кадом сатҳ қарор доранд. баъд аз иштибоҳи футболбозони дастаи Равшани шаҳри Кӯло довар ҷониби дарвозаи онҳо зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад. бояд вақтро бо самар истифода кард. на чунин Билер зарба мезанад. зарбаи Билер Алибарара дарвозабон Рустам Ризоев бармегардонад. зарбаи қавии легионери бразилиягиро ва ин кафтуниҳо ба ифтихори ҳунари баланди дарвозабон Рустам Ризоев. ин дафъа бубинед ки Наим Улмасов ва сар дарвозабон барояд бубинед ки Сайреддин дар иҳотаи яке аз моҳофизатгарон зарба мезанад. тӯбро Алишер Туйтиюв Субонқулов қарор дошту соҳиб низ ба саросимагӣ роҳ дод. ва акнун ҳуҷуми дастаи Равшан истеъдоди фавқулодаи Девид Мауторо қайд кардан зарур аст. Мауто воқеан ин дафъа метавонист ки голи дуюмро занад ва мавҷи сунъӣ дар майдон пайдо шуд. дар ҳайати дастаи Равшан бозингари дигар иваз мешавад.
چالستک رو تحت رقم 22 هنرنمایی کرد. میدان رو ترک می نماید و به جای او به میدان دوران توختستانوف می براید. تقریبا 3 دقیقه دیگر وقتی ایلاوگی باقی مانده است. تعداد مخلصان بیش از 16,000 نفر را تشکیل میکند و یگان نفر ورزشگاه را ترک نکرده ایستاده است و انتظار انجام همین 2 دقیقه وقتی ایلاوگی هم. فتح‌الله ضربه میزند، شاید آخرین امکانیت فوتبالبازان دسته استقلال باشد. آنها ضربه میزنند، موفق نمیگردند. خیرالدین غفورov توپ را به هوا میدهد و صدای هشدار داور از انجام بازی حل‌طلب و حساسی مرحله یکم درک میدهد. دوستان عزیز، همینطور دسته روشن شهر کلوب در دور 11 مرحله یکم چمپیونات 22 لیگ عالی فوتبال مملکت در میدان خود با دسته استقلال سبقت نمود و با حساب 1-0 دسته روشن پیروز و کامیاب گردید. خیرخستان کدام